салом алейкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонед. Дар студия бо шумо Саид Мукаррам Шаривзода ва Савсан Ғаюрзода. чанд лаҳза пеш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт боғи Куруши Кабирро ифтитоҳ карданд. масоҳати боғи Куруши Кабир наздики 5 гектарро ташкил медиҳад. барои нигоҳубини боғ ва хизматрасонӣ 40 нафар бо ҷои кор таъмин хоҳанд шуд. дарафти аз навсозии боғ бошад 150 нафар сокини маҳаллӣ ба корҳои сохтмониву васлкунӣ ҷалб гаштанд. акнун хоҳишмандон метавонанд ба боғ тавассути 22 даромадгоҳи хурд ва 4 даромадгоҳи калон ки дутояш бо фаввораҳо ороиш ёфтааст ворид гарданд. дар ду тарафи боғ амфитеатрҳо бо фаввораҳо сохта шудааст ки барои гузарондани маъракаҳои фарҳангӣ омода мебошад. ғайр аз ин барои гаштугузор ва истироҳати сокинон ва меҳмонони пойтахт 4 адад майдончаи истироҳатӣ, 2 адад гулгашт бо фаввораҳо ва 90 адад нишастгоҳҳо сохта шудааст. баҳри дилхушии кӯдакон 4 майдончаи бозӣ бо насби таҷҳизоти махсус омодаи истифода мебошад. дар масоҳати 1640 метри мураббаъ 3 адад майдончаи варзишӣ барои бозиҳои футбол, волейбол ва тенниси рӯи миз сохта шудааст. дар ҳудуди боғ 4 қаҳвахона аз ҷумла 2 адад пӯшида ва 2 кушода баҳри хизмати мизоҷон омода мебошад. боғи мазкур бо 2 ташноби зеризаминӣ муҷаҳҳаз мебошад. равшании боғро баъди шом зиёда аз 900 чароғаки равшанидиҳандаи барқӣ ва 6 маҷмӯи равшанидиҳандаҳои галогенӣ таъмин менамоянд. 5700 адад дарахтону буттаҳои ҳамешасабзи кипарис, магнолия, фатиния, самшит, пихта, туя ва ғайра зиёда аз 40 намуд ки аз давлатҳои Аврупо аз ҷумла Италия, Испания, Франсия, Олмон ва Ҳолланд ворид гардидааст, ба ҳусни боғ латофати махсусро зам менамояд. ғайр аз ин гулҳои гуногунранги мавсимӣ зиёда аз 350 000 дона шинонида шудааст ва масоҳати 20 000 метри мураббаи боғ сабзазор карда шудааст ки симои боғро боз ҳам зебо мегардонанд. дар қисми ҷанубии боғ маҷмӯаи биноҳои маъмурӣ ва хизматрасонӣ сохта шудааст. гирдогирди боғ дар масоҳати 1500 метри мураббаъ бо буттаҳои ҳамешасабзи фатиния ки аз Италия ворид гардидааст оро дода шудааст. барои гиромидошти хизматҳои арзанда дар соҳаи фарҳанги кишвар дар ду тарафи боғ муҷассамаи мусаввир ва наққоши тоҷик Камолиддин Беҳзод ва ҳунарманди халқии Иттиҳоди Шӯравӣ Малика Собирова ҷой дода шудааст. Куруши Кабир номгузорӣ шудани боғи нав бесабаб нест. Куруши Кабир яке аз бузургтарин шахсиятҳои таърихи аҳди қадим ва бунёдгузори тамаддуни давлатдории комилан нав буда ҳазорсолаҳо чун шоҳаншоҳи одил, сиёсатмадори зираку тезҳуш, пуштибони адолату ростӣ, кафили ҳуқуқу озодиҳо ва ҳомии сокинони қаламрави шӯҳрат ёфтааст. ӯ аввалин эъломияи ҳуқуқи башарро соли 539 пеш аз милод эълон карда буд. эъломияи Куруши Кабир оид ба озодии виҷдон яке аз бузургтарин ислоҳоти иҷтимоӣ ва санади таърихии уст ки дар шакли паём ба сокинони гуногун забону гуногун мазҳаби қаламрави паҳновараш ирсол намуда буд. аз расми ифтитоҳи боз як боғи муосир дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе боғи Куруши Кабир дар нашрҳои минбаъдаи барномаи ахбор муфассалтар иттилоъ хоҳем дод. дар арсаи таърих шахсиятҳои бузург ҷойгоҳу мақоми шоиста доштанд ки ному корнамоиҳои онҳо ҷовидона то замони мо омада расидааст. маҳз дар замони соҳиби истиқлолӣ хизматҳои шоёни абармардони фарзонаи миллат қадршиносӣ карда мешавад. яке аз боғҳои зебою навбунёд дар шаҳри Душанбе бо номи Куруши Кабир номгузорӣ карда шуд ки намунаи олии қадршиносии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба шахсиятҳои барҷастаи таърих ба шумор меравад. гузориши Мамадалӣ Сафар. барои арзгузорӣ ба таъриху тамаддуни ниёгон ва гузаштаи пурифтихорамон дар замони соҳибистиқлолии мамлакат тадбирҳои муассире амалӣ карда шуд ки ба ин васила корнамоӣ ва шуҷоату инсонпарварии шахсиятҳои барҷастаи таърих бори дигар ба ҷаҳониён муаррифӣ гардид. маҳз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хидматҳои шоёни чеҳраҳои мондагори таърих дар замони муосир қадршиносӣ шуда, дар мамлакат марказҳои
бузурги фарҳангиву илмӣ ва таърихӣ ба шахсиятҳои беназир номгузорӣ гардидааст. дар кӯчаҳои нисор муҳаммад, гузаргоҳи дуюми мирзо турсунзода ва шарифҷон ҳусейнзодаи шаҳри душанбе, боғи навбунёд ба номи бунёдгузори нахустин империяи мутамаддини ориёӣ куруши кабир номгузорӣ карда шуд. яке аз навгониҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар ин аст ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, бисёр шахсиятҳои бузурги таърихӣ, рӯйдодҳои фарҳангӣ аз нав эҳё шуданд, арҷгузорӣ гардиданд ва ба номи онҳо хиёбонҳову кӯчаҳо, шаҳрҳо ва боғҳо номгузорӣ гардиданд. ва имрӯз бисёр ҷои хушӣ аст, ҷои фараҳмандӣ ҳаст ки чунин як маҷмӯаи фароғативу фарҳангӣ, чунин як боғи зебо ба номи яке аз бузургони таърихи миллатамон, таърихи наҷоди ориёӣ, куруши кабир номгузорӣ гардид. ва ин ҳам боз ташаббуси пешвои муаззами миллат аст ки бузургони гузаштаро арҷгузорӣ мекунад ва моҳияти ин рӯйдод барои насли имрӯзаи мо, барои насли ояндаи мо хеле бузург аст. зеро ҳамагон огоҳ мешавем ки чунин шахсиятҳое мисли куруши кабир ки барои ояндаи миллатшон, барои халқу ватаншон хидмати шоиста кардаанд, ҳеҷ гоҳе фаромӯш нахоҳанд шуд. куруши кабир яке аз бузургтарин шахсиятҳои таърихи аҳди қадим ва бунёдгузори тамаддуни давлатдории комилан нав буда, ҳазорсолаҳо чун шоҳаншоҳи одил, сиёсатмадори зираку тезҳуш, пуштибони адолату ростӣ, кафили ҳуқуқу озодиҳо ва ҳомии кешу оини сокинони қаламраваш шӯҳрат ёфтааст. мутобиқи маълумоти Ҳеродот, ӯ аз ҷумлаи машҳуртарин намояндаи сулолаи ҳахоманишиён буда, нахустин империяи паҳновари ҷаҳониро бунёд гузоштааст ки дар ҳудуди 24 вилояти он намояндагони зиёда аз 50 забону 70 халқияти гуногуни Осиёи хурд ва Шарқи наздик зиндагӣ мекарданд. куруши кабир бунёдгузори нахустин империяи мутамаддини ориёӣ ба шумор меравад ки то замони лашкаркашиву кишваркушоиҳои Искандари Мақдунӣ дар таърихи тамаддуни башарӣ назир надошт. империяи таъсисдодаи ӯ мутобиқи маълумоти сарчашмаҳои таърихӣ чандин давлатҳои ҷаҳони кӯҳан, Порсу Мод, Бобулу Ошур, Мисру Финикия, Лидияву Урарту, Парфияву Гиркания, Бохтару Су ва ғайраро муттаҳид намуда дар ҳудуди 3 қитъаи олам Осиё, Аврупо ва Африқо доман густурда буд. куруши бузург як нафар фарзанди баномуси ин қавми бузурги дунёи қадим тавонист ки тамоми ақвоми парешоншудаи ориёиро ба ҳам биёрад. куруши кабир дар таърихи тамаддуни башарӣ бо сиёсати оқилонаи кишваркушоӣ, таъсиси империяи тавоную мутамаркази ориёӣ, усули нави идоракунӣ ва шакли мукаммали давлатдорӣ, ислоҳоти умури сипоҳу низоми лашкар, густариши тиҷорату тадбирҳои роҳсозӣ, алалхусус пойдории адолату пуштибонии ҳуқуқи манзалати ҷумлаи халқиятҳои сокини қаламраваш шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кардааст. эъломияи таърихии куруш бошад аз ҷониби олимону муаррихон ҳамчун нахустин эъломияи ҳуқуқи башар эътироф шудааст ки низоми одилона, инсонпарварона ва дунявии давлатдориро пуштибонӣ мекард. эъломияи куруши кабир оид ба озодии виҷдон соли 539 пеш аз милод аз ҷониби куруш ба тасвиб расида буд. ин санад яке аз бузургтарин ислоҳоти иҷтимоӣ ва эъломияи таърихии ӯст ки дар шакли паём ба сокинони гуногунзабону гуногунмазҳаби қаламрави паҳновараш ирсол намуда буд. куруши кабир дар миёни шоҳаншоҳони аҳди қадим яке аз оқилтарин, боинсофтарин, камозортарин ва дурандештарин шоҳаншоҳ буд ки бо тамаддунофарию давлатсозӣ, инсонпарварию адолатпешакӣ ва рафтору ахлоқи ҳамидааш нуфузи оламгир ёфтааст. агар дар дунё як нафарро сутудан барои хиратмандӣ, оқилӣ ва зиракӣ раво бошад, ин дар таърихи тамаддуни башарӣ куруши кабир аст.
ниёгони мо дар он давраҳои дур таҳти парчами куруши кабир на танҳо як давлати муқтадиру мутамаркази муштарак, балки тақдири муштарак, таъриху фарҳанги муштарак, забону хати муштарак ва расму оини муштаракро бунёд гузоштаанд, ки аз тамаддуни ориёӣ сарчашма мегирад. тақдири давлатдории куруш ба тақдири давлати имрӯзаи тоҷикон хеле шабоҳат дорад, ки рӯҳияи ваҳдату муттаҳидсозии миллат, пуштибонии сулҳу адолат, густариши тиҷорату иқтисодиёт ва бунёдкорию ободонӣ, ислоҳоти низоми лашкар ва такмили идоракунии мамлакат аз ҷумлаи ин монандиву ҳамоҳангиҳост. ӯ бунёдгузори давлати нахустини муназзам ва мутамаддини инсонӣ буд. ӯ ориёие буд, ки озодиро беҳтар аз ҳама чиз медонист ва душманони асиргирифтаашро ба ғулом табдил намедод. қадршиносӣ ва арҷгузорӣ ба чунин шахсиятҳои барҷастаи таърих имкон фароҳам меорад, ки насли имрӯзу оянда дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, худшиносиву инсонпарварӣ, некию накӯкорӣ тарбияву ба камол расанд. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои пайвастаи шаҳрдорӣ давоми беш аз 2 соли охир дар ҳудуди пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 61 боғу гулгаштҳо таҷдиду навсозӣ шуданд. имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе 17 боғи фарҳангу фароғатӣ ва 1 боғи ҳайвонот фаъолият мекунад, ки дар ҳар кадоми он шароити мукаммали сайру гашт ва истироҳату фароғат мавҷуд мебошад. тадбирандешиҳои ҳамешагӣ ва иҷрои саривақтии нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти ободониву созандагӣ боис гардид, ки пойтахт ба шаҳри намунавию зебо табдил ёбад. гузориши Садриддини Сироҷиддин. аз соли 2017 то ин ҷониб дар 4 ноҳияи пойтахт Исмоили Сомонӣ, Шоҳмансур, Сино ва Фирдавсӣ 5 адад боғҳои фарҳангӣ фароғатии нав, аз ҷумла боғи Восе, боғи Алишер Навоӣ, боғи ба номи Аҳмади Дониш, боғи Ҷавонон ва боғи Куруши Кабир бунёд карда шуда. ҳамчунин 6 боғи мавҷуда, хоса боғҳои ба номи Садриддин Айнӣ, Кӯли Ҷавонон, боғи ба номи Абулқосим Фирдавсӣ, боғи Хайём, боғи Кӯдакон ва боғи Мираненка пурра навсозӣ гардиданд. дар заминаи дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат боғҳои номбурда ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонида шуда, бо муосиртарин таҷҳизот барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон муҷаҳҳаз шудаанд. маврид ба зикр аст, ки чанд соли пеш дар боғҳои фарҳангии фароғатии пойтахт чунин имконият вуҷуд надошт ва ин омил боиси ташвиши сокинон ва ҳам меҳмонон мегардид. дар аср қаблан барои бароварда намудани талаботи иҷтимоии мардум, хоса машғул шудани сокинон ба истироҳату фароғат имконият дар шаҳри Душанбе бениҳоят кам буд ва имрӯз вазъ дар ин самт комилан тағйир ёфта, ба ғайр аз сокинон ҳамчунин ҳар нафар меҳмоне ки аз ин шаҳри дилфиреб дидан менамояд, ҳатман такроран гашту гузор намудан дар кӯчаҳои Душанберо орзу мекунад. боғҳои навсохташуда ва ба пуррагӣ таҷдид гардида дорои беҳтарин шароити истироҳату фароғат буда, дар ҳар кадоми он имконияти фаррохи баргузор намудани чорабиниҳои оммавӣ низ муҳайё мебошад. дар заминаи таҷдиду навсозии боғҳои фарҳангу фароғатии шаҳр 4 амфитеатр бунёд карда шудааст, ки дар онҳо 4596 ҷои нишаст, аз ҷумла дар амфитеатри боғи фарҳангу фароғатии ба номи Садриддин Айнӣ 1602 ҷои нишаст, дар боғи Ирам 1000, дар боғи Кӯдакон 420 ва дар боғи фарҳангу фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсӣ 1574 ҷои нишаст мавҷуд мебошад. дар иншооти фарҳангӣ фароғатӣ, хоса амфитеатрҳои боғҳои фарҳангу фароғатӣ барои гузарондани барномаҳои консертӣ, маҳфилҳои ҳунарию эҷодӣ ва чорабиниҳои оммавӣ шароити мукаммал мавҷуд аст. 2 адад амфитеатри дар боғи навбунёди Куруши Кабир сохта шуда низ дорои шароити мукаммали ташкил ва роҳандозии чунин чорабиниҳо мебошад. шаҳрҳоро обод ва вайронаҳоро бозсозӣ кардан аз даврони ҳукмронии шоҳи озодандеш Куруши Кабир аз иқдомот ва аҳдофи олии ватандӯстонаи миллати тоҷик ба шумор меравад ва ин комилан бозгӯи аз қадим бунёдгару созанда будани халқи моро мекунад. имрӯз низ обод сохтану ба мардум шароити мукаммали кору зиндагӣ фароҳам овардан мароми роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст. мавҷуд будани майдончаҳои варзишӣ ва майдонча барои бозии кӯдакон, аттраксионҳо, айвону суҳбатгоҳҳо ва дигар иншооти зарурӣ барои таъмини фароғату истироҳати мардум боиси бештар гардидани таваҷҷӯҳи меҳмонон ва сайёҳон ба маркази фарҳангу тамаддуни тоҷикон шаҳри Душанбе гардидааст. бо мақсади боз ҳам ободу зебо гардонидани кӯчаву хиёбон, гулгаштҳои ҳудуди боғҳои фарҳангу фароғатӣ ва дигар гӯшаҳои шаҳри Душанбе нақшаи чорабиниҳо оид ба шинонидани ниҳолҳои дарахтону буттаҳо ва гулҳои мавсимию
бисёрсола таҳия гардида дар давоми солҳои 2017 ва 2018 137983 бех дарахту буттаҳо баробар ба 161.3% нақша, 10,250,587 дона гулҳои мавсимию бисёрсола баробар ба 180% нақша шинонида шуда. ҳамчунин масоҳати 1,021,671 метри мураббаъ, яъне 2.2 баробар зиёд аз нақшаи пешбинишуда майсазору чаманзор карда шуд. дар мавсими тирамоҳи соли 2018 ва баҳори соли 2019 бошад, дар ҳудуди пойтахт ба миқдори 113,297 бех дарахту буттаҳо ва 7,178,948 адад гулҳои мавсимӣ ва бисёрсола шинонида шудааст. тибқи иттилоъ дар давоми беш аз 2 соли охир дар ҳудуди шаҳри Душанбе 61 адад боғу гулгаштҳо бунёд ва навсозӣ гардидаанд. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои истироҳату фароғати меҳмонон ва сокинони пойтахт, муассисаи давлатии маркази хизматрасонии обшорон таъсис дода шуд, ки дар он барои таъмини фароғати сокинон ва меҳмонон 14 адад аттраксиони обӣ фаъолият мекунад. имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе 17 адад боғи фарҳангу фароғатӣ ва як боғи ҳайвонот фаъолият мекунад. бо дастур ва ҳидояти сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, бештари боғҳои фарҳангӣ фароғатии пойтахт ба номи нобиғаҳо ва шахсиятҳои барҷаставу таърихӣ, хосatan нафароне ки дар муаррифӣ ва пойдор нигоҳ доштани фарҳангу тамаддун, забон ва расму оини миллати тоҷик саҳми бориз доранд, гузошта шудаанд. албатта номгузорӣ шудани чунин марказҳо, чунин боғҳои фарҳангию фароғатӣ ба номи шахсиятҳои барҷаста аз ҷумлаи Куруши Кабир, ин боз ҳам нишонаи он аст ки дар даврони соҳибистиқлолӣ миллати мо таҳти роҳбарии сиёсати бисёр хиратмандонаи роҳбари давлати худ ба гузаштаи бисёр бою рангини худ рӯй оварда истодааст. номгузорӣ шудани чунин боғҳо барои мардуми Тоҷикистон, барои меҳмононе ки аз хориҷ меоянд, шаҳодатгари он аст ки ин миллат дорои чунин абармардҳое ҳаст ки дар таърихи на танҳо халқи тоҷик, на танҳо минтақа, балки ҷаҳонӣ саҳм доранд, мақом доранд, ҷойгоҳи махсус доранд. ва аз тарафи дигар шаҳодатгари он аст ки мо аз гузаштаи худ манша мегирем. мо бегузашта наметавонем ояндаро бисозем. мо бегузашта наметавонем ояндаро муайян созем. барои ҳамин устод Бобоҷон Ғафуров мегӯянд ки гузашти рӯзгор решаи имрӯз аст ва он чизе ки имрӯз мо месозем барои муайян кардани фардо ба мо кӯмак мекунад. аз ин лиҳоз рӯ овардан ба чунин чеҳраҳои намоёни таърихӣ ин қарзи фарзандии ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аст ва хушбахтона дар чунин як шароити бисёр, як фазои бисёр зебову обод ва бинед бо дар назардошти авзои сиёсии ҷаҳон, бо дар назардошти ин ҳамун ҷаҳонишавӣ, махсусан дар соҳаи фарҳангу сиёсат, рӯй овардан ба чунин чеҳраҳои мондагори миллат ин айни муддао саривақтист. зеро агар миллате дар чунин протсесс, дар чунин раванди ҷаҳонишавӣ аз арзишҳои миллии худ, аз чунин чеҳраҳои намоёни худ дифоъ накунад, мумкин аст ки дар ин талотум, дар ин раванд баъзе қувваҳое пайдо мешаванд, баъзе гурӯҳҳое пайдо мешаванд ки аз чунин арзишҳо, аз чунин чеҳраҳо барои худ таърих месозанд ва таҳрифи таърихи миллати мо мешавад. албатта аз лиҳози сиёсӣ, аз лиҳози фарҳангӣ, аз лиҳози илмӣ ин иқдом бисёр иқдоми хуб ва саривақтӣ мебошад. ғайр аз ин дар ин боғҳо муҷассама ва нимпайкараи шахсиятҳои нотакрори олами илму адаб гузошта шудааст, ки ин иқдом нишонаи эҳтиром ва самимияти пешвои миллат ба гузаштагон мебошад. бо номи Куруши Кабир ба фаъолият шурӯъ намудани боз як макони фарҳангӣ дар маркази шаҳри Душанбе ва дар дохили он қомат афрохтани муҷассамаи мусаввир ва наққоши тоҷик Камолиддин Беҳзод ва ҳунарманди халқии Иттиҳоди шӯравӣ Малика Собирова намунаи олии қадр гардидани хизматҳои шоёни шахсиятҳои нотакрори миллати тоҷик аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. коршиносони соҳа ба ин назар ҳастанд ки Куруши Кабир аввалин шоҳаншоҳ, яъне ба истилоҳ аввалин император мебошад ва давлате ки ӯ бунёд гузошт, яъне давлати ҳахоманишиниҳо, ки ин давлат давлати аҷдодони мо буд, аввалин шоҳаншоҳӣ ё аввалин империя дар дунё мебошад. Куруши Кабир бунёдгузори аввалин давлати низоми дунявӣ мебошад. ҳоло бинед дар даврони соҳибистиқлолӣ мо ба гузашти худ такя карда он арзишҳо, он меъёрҳо, он суннатҳои волои давлатдориро эҳё кардем бо нумӯи нав, бо шукӯҳи нав.
و ما در مورد یکمی کنستیتوسیامون که سال 94 قبول شد توجیکستان را دولت دنیوی اعلام نمودیم و اولین تشکیل کننده دولت دنیوی هم در دنیا این کوروش کبیر میباشد. سال 539 قبل از میلاد کوروش کبیر اولین اعلامیه حقوق بشر قبول کرد و در این اعلامیه که او قبول کرد حقوق کل آدمانی که کل مردمانی که در حدود امپریا یعنی در قلمرو امپریا و سکونت داشتن برابر اعلام کرد. بعد انجام یافتن جنگ دوم جهان مسئله تأسیس یک نهاد بین المللی به میان آمد و بعدا شما میدونید که سازمان ملل متحد تأسیس یافت اکتبر سال 1945. وظیفه اساسی سازمان ملل متحد همین بود، حفظ و حمایت حقوق انسان، زیرا در دو جنگ جهانی تجربه کردند که حقوق انسان با تمام پایمال شد. سنه 10 دکتر سال 1948 از جانب این نهاد بین المللی اعلامیه عمومی حقوق بشر قبول شد. قبل از قبول همین اعلامیه یک زمره کارشناسان، حقوق شناسان، سیاست شناسان سطح بین المللی برای تهیه لایحه اعلامیه از روی مأخذهای قدیمه تحقیقات گذراندند. در مرکزی یا که در محوری تحقیقات ایشان انا همین اعلامیه حقوق کوروش کبیر می‌ایستاد. در اروپا، در آمریکا، حتی در بعضی دولت‌های آسیای جنوب شرقی دقیق می‌دانستند که اولین اعلامیه حقوق کوروش کبیر است و اعلامیه سازمان ملل متحد برگرفته یعنی سرچشمه اساسیش از اعلامیه حقوق کوروش کبیر است. گذشته از این سال 1971 از جانب سازمان ملل متحد در استرالیا یک کنفرانس بین المللی داری گردید و از سال 1971 حتی اعلام کردند که روز 29 اکتبر روز بین المللی کوروش کبیر اعلان شود و در استرالیا یک باغ است، باغ بسیار کلان سیدنی، در داخل همون باغ در مرکز همون باغ مجسمه کوروش کبیر برافروخته شد. این باعث افتخار ما است که در یک قاره بسیار دوری دنیا یعنی استرالیا بر این یک قطعه دوردست دنیا فرزند ما قامت افروخته است. این البته افتخار ماست. در این باغ که همکنون برای ساکنان و مهمانان پایتخت بازگردید در آینده به یک مکان به همایی و دیداربینی دوستان، سیر و گشت عائلوی مردم در مجموع بهترین مرکز فرهنگ و فراغت تبدیل خواهد یافت. идомаи ахбор имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон шукурҷон зуҳуров ҷаласаи навбатии иҷлосияи панҷуми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати панҷум баргузор гардид. дар оғози иҷлосия созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди авесто гурӯҳ оид ба сохтмон ва истифодаварии корхонаи истеҳсоли оби нӯшокӣ ва маҳсулоти машруботии сиёмат дар шаҳри душанбе ба тасвиб расонда шуд. таъкид шуд ки масъалаи сохтмон ва ба истифода додани корхонаи истеҳсоли оби нӯшокӣ ва маҳсулоти машруботии сиёмат дар шаҳри душанбе зимни мулоқоти пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо роҳбарияту фаъолон ва масъулони соҳаҳои гуногуни мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар моҳи феврали соли 2017 аз ҷониби соҳибкори ватанӣ пешниҳод гардида буд. ҳамчунин дар ҷаласа лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи фаъолияти илмӣ ва сиёсати давлатӣ оид ба илму техника, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хӯрокворӣ ғанӣ гардонида шуда мавриди баррасӣ қарор дода шуд. барномаро идома медиҳем. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар 14 ҷамоату шаҳраки шаҳри Панҷакент корҳои ободониву созандагӣ вусъат дорад. дар маркази шаҳр бо иқдоми соҳибкорони ватанӣ сохтмони ду бинои муассисаи таълимӣ, бинои иловагии таваллудхонаи марказӣ ва хонаҳои баландошона дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. корҳои сохтмону ободонӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент вусъати тоза пайдо намуданд. аз 405 иншооти ба нақша гирифта шуда то имрӯз пеш аз 50 тои он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта марҳила ба марҳила ҳадафҳои дар пеш гузошта шуда татбиқ меёбанд. ҳоло бунёду навсозии биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, толору майдончаҳои варзишӣ ва коргоҳҳои истеҳсолӣ дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби сокинони ватандӯст соҳибкорон идома доранд. баҳри фароҳам сохтани зиндагии шоиста, таъмини сокинон бо манзили зист
و زیبایی کوچه و خیابان‌های شهر، بنیاد یک قطار بناهای بلندآشیانه استقامتی از طرف صاحبکاران محلی با مساعدت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ساخته شده ایستند که این برای آبادی شهر پنجکن و هم تامین ساکنان با منزل زیست زمینه میگذارد. در خیابان رودکی شهر با جلب تکنیک‌های ساختمانی و کارگران متخصصان جمعیت دارای مسئولیت محدود استقلال 2020 ساختمان بینای استقامتی بلندآشیانه با جایگیر نمودن مرکزی سودا و خدمترسانی در آشیانه یکم ادامه دارد. بینا از نوع قبط عبارت قبط یکم و دوم قبط سودا و مرکزی معیشی می شود. پس از آن خانه‌های استقامتی می شود، لیفت می شود. با همه شرایط‌های زیست ساخته ایستادیم. در محله سمرقندی شهر پنجکن نیز بنیاد 6 بینای بلندآشیانه استقامتی با مرام جریان داشته. از منزل‌های 1، 2، 3 حجرگی که از دالان کلان و حجره‌های برهوا عبارت می‌باشند برای زندگی شایسته شهروندان مطابق به زمان ساخته می‌شوند. در شهر پنجکن در برابر صاحبکاران از حساب بودجه دولتی بهره بهتر کردن شرایط کار و خدمترسانی ساحه تندرستی، بینای علاوگی تولدخانه شهری و بینای علاوگی بیمارخانه مرکزی ادامه دارد. بینای علاوگی سه‌آشیانه تولدخانه شهری برای 80 کتی بیماری مطابق کرده می شود که امروزها از جانب 40 نفر کارگران و متخصصان جمعیت دارای مسئولیت محدودی از کارهای ساختمانی صورت دارد. انشاءات ساخته ساده با تهیه شهرآوری شهر خوجند ساخته شده است. آن از 3 آشیانه عبارت بوده، دارای 260 کت جای خواب است. در اینجا کارگران محلی به کار جلب کرده شدند که اینجا 16-20 نفر هر روز به کار میبرند. در شهرک سرازم نیز با طرح نو زمانوی ساختمانی بینای علاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 72 آغاز گردیده. بنیاد این دو انشاءات تعلیمی با خرج بیش از 14 میلیون سومانی از جانب کارخانه مشترک زرافشان مبلغ گذاری کرده می شود. مکتب زمانوی با همه یعنی کمپلکس هایش ساخته به استفاده داده می شود. این مکتب در دهه سرازم جای گرفته شده است و آن از جانب کارفرما اسپی زرافشان مبلغ گذاری کرده می شود. مکتب‌های نو زمانوی طبق لایحه با 3 آشیانه، تالار ورزشی، آشخانه، تالار و مجلسگاه و دیگر بناهای یاری رسان برای 640 نفر خواننده در یک بست بنیاد می‌گردند. از جانب ریاست منطقوی خدمات گمرکی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت یک حالت قاچاق میوه از جمهوری تاجیکستان به جمهوری قرقیزستان پیشگیری کرده شد. در راه اتومبیلگردی اشخوجند از باردان اتومبیل بارکش 2480 قوطی در مجموع 19344 کیلوگرم میوه تری زردالو که به طور قاچاق باید به قرقیزستان وارد کرده میشد آشکار و مصادره گردید. ادامه موضوع در گزارشی همکاران санаи 15 майи соли равон тахминан соати 33 дақиқа аз ҷониби кормандони раёсати минтақавии гумрук дар вилояти суғд дар роҳи автомобилгарди ашт хуҷанд дар ҳудуди деҳаи сомғори ноҳияи бобоҷон ғафуров воситаи нақлиёти тамғаи волва мутааллиқ ба ҷумҳурии қирғизистон 06 кг 886 асо рақами ядакаш 06 кг 345 рв таҳти идораи шаҳрванди ҷумҳурии қирғизистон саримсоқов мирзохид абдуллаҳатович барои муоинаи гумрукӣ боздошт карда шуд. дар бордони воситаи нақлиёт ба миқдори 2480 қутӣ ҷамъ 19344 килограмм меваи тар зардолӯи истеҳсоли ҷумҳурии тоҷикистон мавҷуд будааст. моли мазкур ба шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон султонов абдураҳмон бурҳонович санаи таваллудаш 2 январи соли 1973 сокини ноҳияи бобоҷон ғафуров деҳоти овчии қалача кӯчаи боғча хонаи 15 тааллуқ дошта ном бурда онро аз сокини ноҳияи ашт харидорӣ карда ҳамчун моли истеҳсоли ҷумҳурии қирғизистон ҳуҷҷатгузорӣ ва тамғагузорӣ кардааст. мавсуф бо роҳи фиреб мехост бе супоридани маблағи пардохти гумрукӣ бидуни назорати гумрукӣ ғайриқонунӣ тариқи қочоқ аз ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷумҳурии қирғизистон ва сипас ба федератсияи россия зардолуро интиқол диҳад. моли мусодирашуда 154752 сомонӣ арзиш дорад ки ин миқдори калон ба ҳисоб меравад. нисбати султонов абдураҳмон бурҳонович бо моддаҳои 32 қисми 3 ва 289 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии
جمهوری تاجیکستان پرونده جنایی آغاز گردیده از روی تابعیت تفتیشاتی به پروکراتورای ناحیه 8 فرستاده شد. منوچهر سلیمان، مقصد اخبار. терроризму экстремизм ва амалҳои мутешу харобиовари гурӯҳҳои тундрав амнияти байналмилалиро заиф гардонида сабабгори нооромиву ҷангунезо дар ҷаҳон гардидааст. боиси таассуф аст ки гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ аз сустӣ ва камиродагии ҷавонон истифода карда ғаразҳои нопоки худро пиёда месозанд. терроризм ва экстремизм ба амнияти сайёра хатарҳои фалокатбор дорад. дар агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мулоқоти намояндагони кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ва прокуратураи ҳарбӣ бо кормандони ин ниҳод баргузор шуд. таъкид шуд ки мутаассифона имрӯз чанд кишвари дунё зери ҳадафи ҳамлаҳои пайдарпай ноҷавонмардонаи террористон қарор гирифта садҳо ҳазор нафар аҳолии осоишта ба ҳалокат мерасанд. ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар ҷаҳони муосир ба сифати кишвари пешоҳанг ва ташаббускори асосӣ дар муборизаи беамон бар зидди терроризму экстремизм ва ифротгароӣ шинохта шудааст. таҳлили коршиносон нишон медиҳад ки ба сафи гурӯҳҳои тундгарову ифротгаро ҷавононе шомил мешаванд ки иродаи суст доранд ва дониши кофии динӣ надоранд. ба фиребу найранг ва суханони дар асл беасоси шахсони алоҳида ки аз номи дини мубини ислом истифода мебаранд зуд бовар карда ба гурӯҳҳои террористӣ шомил мешаванд. тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон зери сиёсати муваффақона ва дурбинонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар мубориза бар зидди гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ фаъолона иштирок менамояд ва дар муборизаи беамон ба муқобили ҳама гуна зуҳуроти номатлуби ҷомеа нақши муҳим дорад. падару модар вазифа доранд ки фарзандони худро дуруст тарбия намоянд ва аз фаъолият ва рафтору кирдори онҳо ҳамарӯза бохабар бошанд. зеро гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ ҷавононро ба ҳар роҳу восита махсусан сомонаҳои иҷтимоӣ ба сафи худ ҷалб менамоянд ки ин оқибати ногуворро ба бор меорад. дар натиҷаи ба роҳ мондани ҳамкории зичи мақомоти қудратӣ бо волидон ва аҳли ҷомеа метавонад дар пешгирии баъзан аз ҷавонони ноогоҳ ба гурӯҳҳои ифротгаро натиҷаи мусбатро ба бор орад. нуриддини қурбон, баҳодури истам, фирӯзи мусо барои барномаи ахбор. бори аввал дар 2 соли охир мувофиқи назарсанҷии тадқиқотии афзалиятҳои расонавии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, телевизион, радио, нашриyaҳои чопӣ, сомонаҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо, телевизиони тоҷикистон бо 66.8% тамошобинон дар байни шабакаҳои телевизионии ҷумҳуриявӣ ҷойи аввалро ишғол намуд. тадқиқоти афзалиятҳои расонавии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, телевизион, радио, нашрияҳои чопӣ, сомонаҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо бо иқдоми Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон, созмонҳои ҷамъиятии машварати расонавӣ, маркази тадқиқоти социологии «Зеркала» ва вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шуда, дар он зиёда аз 2,500 посухдиҳандагон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ назарсанҷӣ карда шуданд. нишондиҳандаҳои тадқиқоти мазкур муайян намуд ки телевизиони Тоҷикистон миёни дигар шабакаҳои телевизионии умуми ҷумҳуриявӣ пешсаф бошад. натиҷа муайян кард ки дар нақшаи радабандии шабакаҳои телевизионии умуми ҷумҳуриявӣ дар ҳудуди Тоҷикистон телевизиони Тоҷикистон 66.8% тамошобин, телевизиони Сафина 62.3% тамошобин, телевизиони Баҳористон 33.4%, телевизиони Ҷаҳонамо 31.6%, телевизиони Синамо 26%, телевизиони Варзиш 19.2%, телевизиони Футбол 3.9%, телевизиони Шаҳнавоз 3.8% тамошобин доранд. дар радабандии барномаҳои шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон муайян карда шуд ки ахбор 73.4% тамошобин, барномаҳои мусиқӣ 34.2%, филм ва силсилафилмҳо 28.1%, шоу майдони муҷизот Шоҳмод 23.9%, варзиш 15.3%, амният ва ҷинояткорӣ 10.7%, сиёсат 9.9%, кишоварзӣ 3.9%, тиб 3.8%, маориф 3.7%, мушкилоти иҷтимоӣ 3.7%, иқтисод 3.1%, токшоу 2.6%, илми оммавӣ 1.6%,
6% тамошобин доранд. агарчи ҳудуди фарогирии мавҷҳои радио ба ҳудуди фарогирии мавҷҳои телевизионӣ баробар бошад ҳам тадқиқот нишон дод ки шунавандагони радио нисбат ба тадқиқоти соли гузашта 9% кам гардидааст. танҳо 40% посухдиҳандагон изҳор доштанд ки шунавандаи радио мебошанд ва дар умум шунавандагони радио 40.5%-ро ташкил дод. ҳамзамон 43% посухдиҳандагон изҳор намуданд ки хонандаи рӯзнома мебошанд ки нишондиҳанда нисбат ба тадқиқоти соли гузашта 4% хонанда кам мебошад. хонандагони маҷаллаҳо низ 8.1%-ро ташкил дод. тамоюли камшавии аудиторияи хонандагони маҷаллаҳо низ ба назар мерасад, зеро соли гузашта ин нишондиҳанда 17%-ро ташкил дода буд. шумораи истифодабарандагони интернет бошад баръакс 47.6%-ро ташкил додааст ки нисбат ба тадқиқоти соли гузашта 9% зиёд гардидааст. қисмати назараси корбарони интернет ин истифодабарандагони месенҷерҳо ба монанди имо, вайбер, ватсап мебошанд. ҳадафи тадқиқоти афзалиятҳои расонавии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, телевизион, радио, нашрияҳои чопӣ, сомонаҳо, шабакаҳои иҷтимоӣ ва месенҷерҳо муайян намудани сатҳи истифодабарандагони аҳолии Тоҷикистон аз воситаҳои ахбори omma, муайян кардани афзалиятҳои расонавии аҳолии кишвар, яъне шаҳрвандон бо дидану шунидан ва хондан ба фаъолияти кадом расонаҳо бартарӣ медиҳанд, инчунин муайян кардани талаботи иттилоотии аудитория мебошад. сохторҳои қудратии ҷумҳурии арабии миср дар шаҳри ал-ариш зимни амалиёти махсус 14 террористро безарар намуданд. бар асари садамаи автобус дар шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб 19 мусофир ба ҳалокат расида, 9 каси дигар ҷароҳат бардошт. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи мамлакат дар таҳияи ҳамкоронамон. дар яке аз минтақаҳои қисми шарқии ҷумҳурии исломии Афғонистон таркиш рух дод. дар пай ҳодиса 4 сокини осоишта ба ҳалокат расид. ҳалокшудагон узви як оила буданд. тибқи иттилои кормандони мақомоти полис, ҳангоми гузаштани нақлиёт таҷҳизоти таркандаи дар роҳ хобондашуда ба кор даромадааст. аз зарбаи таркиш нақлиёт ва биноҳои атрофи ҳодиса қисман зарар диданд. ҳукуматдорони ҷумҳурии исломии Афғонистон иброз медоранд ки таҷҳизоти таркандаро дар роҳи нақлиётгузар гурӯҳҳои силоҳбадаст ҷой намуданд. дар шаҳри ал-ариши нимҷазираи Синои ҷумҳурии арабии Миср кормандони сохторҳои қудратӣ дар рафти гузарондани амалиёти махсус 14 террористро нобуд карданд. хизматчиёни ҳарбӣ дар як бинои истиқоматӣ террористонро муосира карда аз онҳо дархост намуданд ки таслим шаванд, вале террористон ҷониби хизматчиёни ҳарбӣ аз Ироқ оташ кушоданд ки дар рафти тирпаронии ҷавобӣ безарар карда шуданд. низомиён аз террористон яроқ ва 2 камарбанди дорои таҷҳизоти таркандаро ёфт ва мусодира карданд. қаблан бар асари ҳамлаи террористон ба як нуқтаи гузаргоҳи назоратии хизматчиёни ҳарбӣ дар шаҳри ал-ариш 8 корманди сохторҳои қудратӣ ба ҳалокат расида буданд. дар шаҳри Дубай Аморати Муттаҳидаи Араб автобусе ки сайёҳонро интиқол медод ба садама дучор гардид. дар натиҷа 17 нафар ҷон бохта, 9 каси дигар бо ҷароҳатҳои гуногун дар беморхонаҳо бистарӣ шуданд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. дар бораи сайёҳон ки шаҳрвандони кадом кишвар мебошанд маълумот дода нашудааст. ҳангоми рух додани садама дар дохили автобус 31 мусофир қарор дошт. ронандаи нақлиёти мусофирбар аз уҳдаи идораи он набаромада ба канори роҳ бархӯрда сипас ба садама дучор гардидааст. дар яке аз минтақаҳои кӯҳии ҷумҳурии Гурҷистон чархбол ба фалокат дучор гардид. дар натиҷа 3 нафар ба ҳалокат расид. тибқи иттилои пешакӣ чархбол ки ҷониби як бинои меҳмонхона парвоз мекард, ба хатои интиқоли нерӯи барқ бархӯрда суқут кардааст. дар маҳалли ҳодиса кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар минтақаҳои қисми марказии Сербия боришот обхезиро ба миён овард ки сабаби марги як нафар гардид. аз боришоти шадид 600 манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифт. кормандони хадамоти наҷодиҳӣ сокинони зери хатари офати табиӣ қарор доштаро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. вобаста ба ин ҳукуматдорони Сербия ҳолати фавқулода эълон карданд. туғёни об даҳо километр роҳ ва 19 пули нақлиётгузарро хароб кард. обхезӣ хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда сокинон аз истифодаи он ва оби нӯшокӣ маҳрум монданд. боришот ва обхезӣ ба заминҳои кишоварзӣ низ зарари ҷиддӣ расонд. барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти марбута дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбӣ фаъолият доранд.
кооперативи истеҳсолии авесто ки дар ноҳияи қубодиён яке аз хоҷагиҳои калонтари пахтакор ба шумор меравад, ҳамасола дар истеҳсоли тухмиҳои навҳои серҳосили пахта саҳми назаррас дошта, хоҷагиҳои ҳудуди ноҳия ва дигар ноҳияҳои гирду атрофро бо тухмӣ таъмин менамояд. гузориши Худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид. пахтакорӣ яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзии мамлакат ба ҳисоб меравад ва мувофиқи иттилоъ дар ноҳияи қубодиён қисмати беши заминҳои корам маҳз барои кишти пахта истифода мегардад. мувофиқи дурнамои киш, хоҷагидорони кооперативи сесолии авесто имсол дар майдони 980 гектар кишти пунба гузаронида имрӯзҳо ба коркарди байни қатор ва ғизодиҳии ниҳолони пахта машғул ҳастанд. самти асосии фаъолияти хоҷагии тухмипарварӣ буда бо истеҳсоли тухмиҳои репродуксионии навъҳои пахтаи худӣ ва хориҷӣ имсол мувофиқи талабот пахтакорон аз 5 навъи тухмии ба боду ҳавои минтақа мувофиқ истифода карданд. дар инҷо мо 5 намуд пахтаро кишт мекунем. аз он аз навъҳои амрикоӣ, як навъи хитоӣ, флора, флеш ва як навъи покистоне ки имсол мо кишт кардем, навъи тобон. хоҷагидорон ҳамасола бо истеҳсоли чигиди тухмӣ дар айёми киш хоҷагиҳои ноҳияи қубодиён ва дигар ноҳияҳоро бо пунба таъмин менамоянд. кишоварзон дар ин самти корӣ таҷрибаи бой дошта, дар ҳамкорӣ бо олимону мутахассисони соҳа сол аз сол баҳри дарёфту таъмини хоҷагиҳои пахтакор бо тухмиҳои хушсифату минтақабоб ки аз ҳар гектар на кам аз 30 сентинер ҳосил рӯёнида шавад талош менамоянд. аз нашъу намо ва ҳосилбандии имсолаи ниҳолони пахта мутахассисон ҳосили баландро пешгӯӣ карда, чунин вазъи хуби қидаҳои пахтазоро дар интихоби тухмии минтақабоб, коркарди дурусти байни қатори ниҳолон, ғизодиҳии саривақтӣ ва мусоид омадани боду ҳаво маънидод менамоянд. имрӯзҳо мо дар ҳудуди 980 гектар кишти пахта гузарондагем, зиёда аз 50 гектар ғалладонагиҳой, зиёда аз 13 гектар дигар намуд маҳсулотҳои ниёзи мардум. Пахта намош хубай, нақша имсоларо барҷоишам. айни ҳол озуқаи якумро мо ба прагӣ бартараф кардастем ва нақшаи додани озуқаи дуюмро кашидастем. аҳли заҳмати кооперативи сесолии авестои ноҳияи қубодиён баробари пахтакорӣ ба кишту парвариши дигар намуди зироатҳо низ машғул буда, бо ба даст овардани ҳосили баланд дар таъмини фаровонии бозори маҳаллӣ саҳм мегузоранд. Худоидоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Қубодиён, Ахбор. дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ва аҳолии як қатор минтақаҳои вилояти Суғд ҷамъоварии меваю сабзавот вусъат дорад. ҷамъоварии ҳосил ва ба бозори истеъмолӣ пешниҳод намудани онҳо боис гардид ки сокинон бо нархҳои дастрас маҳсулоти босифати кишоварзиро дастрас намоянд. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар бисёр мавзеъю минтақаҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҷамъоварии сабзавоти барвақтӣ, картошкаи барвақтӣ, мевагиҳо вусъат мегирад. як ҳафтаи охир дар бозорҳои вилояти Суғд бо фаровон шудани картошка, сабзӣ, пиёз, сирпиёз, карам, помидору бодиринг, аз мевагиҳо зардолу, шафтолу, олу, себу тут бо нархи дастрас ҳамаи ин намуди меваю сабзавоти тару тоза аз 20 то 50% поин фаромад ба аҳолӣ пешниҳод мегардад. бозори фаровони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кӯшишу ҳаракат намудааст ки бо ҳар як хоҷагии деҳқонӣ, бо ҳар як деҳқон, бо соҳибкорон ҳамкорӣ намуда, дар натиҷаи ҳамкорӣ маҳсулоти хоҷагии қишлоқ ки ҳосили нав шуда истодааст ва бозори мо бисёртар ворид шавад. бо ҷамъоварии ҳосили картошкаи барвақтӣ ин маводи ғизоии асосии кишоварзӣ дар бозору марказҳои савдоии вилояти Суғд фаровон шуд ва нархи он то 1 сомонии поён фаромад. бо тайёр шудани ҳосили сабзии барвақтӣ, караму сирпиёз, бодиринг ва помидор ин навъи сабзавот низ бо нархҳои дастрас ба харидор пешниҳод мешавад. вобаста ба иқлим дар як қатор мавзеъҳои вилояти Суғд кишту парвариши марҳилаи аввали ин намуди сабзавот бо усули дар зери плёнка ба роҳ монда шудааст. ин усул аз омилҳои барвақт пухта расидани ин сабзавот гардид. соҳибкорону кишоварзон дар гармхона ҳаҷми лозимаи талаботи бозори истеъмолии помидорро истеҳсол карда натавонистанд, гарчанде шумораи гармхонаҳо дар вилоят зиёд аст. бо ин сабаб нархи 1 килограмм помидор то 10 рӯз қабл аз 15 то 25 сомонӣ ба 1 килограмм буд, яъне нисфи нархи 1 килограмм гӯшти чорво. аммо дар гармхонаҳо бодиринг ба ҳаҷми талаботи бозор истеҳсол гардид. аз ин рӯ нархи ин сабзавот то ба 2 сомонӣ ба 1 килограмм поин фаромад. бо оғози ҷамъоварии помидори кишту парвариши зери плёнка ва барвақтӣ таи як ҳафта аст ки дар бозорҳои вилоят помидори истеҳсоли кишоварзони вилоят афзуд. аз ин ҳисоб нархи помидор нисбат ба 10 рӯзи қаблӣ 2-3 маротиба то 5 сомонӣ ба 1 килограмм поин фаромад. нохи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёда аз 2,500 гектар сабзавот парвариш карда мешавад. аз он зиёда аз 500 гектарашро кишти помидор ташкил медиҳад. парвариши истеҳсоли помидор бештар дар ҷамоатҳои диҳоти Зарзамин ва Овчиқадаче мебошад. аз ин
در جماعت دیهاتی زرزمین زیاده از 200 گکتار پرورشی پمیدور گذرانده می شود که دهقانان جماعت دیهاتی زرزمین از تجربه‌های عنعنوی استفاده برده برای بر وقت پرورش و استحصال نمودن پمیدور و غنی گرداندن بازارهای داخلی و بیرون بیشتر سهم می‌گذارند. استحصال سبزیجات و کارتوشکای بروقتی و تامین بیشتری بازار استعمالی نشان می‌دهد که استفاده عاقلانه زمین، جاری نمودن اصول تکنولوژی پیشرفته از عامل و زمینه‌های فراوانی محصولات غذایی کشاورزی میباشد. روزعلی رحمان، دلشاد یوسفی، ولایت سوخت، اخبار. хоҷагидорони ноҳияи балҷувон бо назардошти зиёд шудани саршумори чорво нақша доранд барои зимистони солҳои 2019-2020 илова ба дурнамо 30 000 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира намоянд. танҳо дар ҷамоати деҳотӣ ба номи сайфраҳим ин нақша беш аз 5 000 тоннаро ташкил медиҳад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. در نویه بلجوان عینی حال دو خوجگی دولتی و 170 خوجگی دهقانی به چاروداری مشغولند که در آنها بیش از 73,000 سر چارو از جمله 45,185 سر مال میده، 24,600 سر چاروی کلون شوخدار و 3,300 سر از پرورش کرده می شود. با نظرداشت امکانیت‌های وسیع در سمت تامین رشد ساحه برای افزون نمودن حجم استحصال مجموعی محصولات کشاورزی و تامین امنیت عضوخواری در خوجگی‌های نویه سال‌سال سرشمار چارو و نشانداد استحصالی ساحه نیز زیاد می‌گردد. برای به تلف نگاه داشتن چاروهای موجوده میدان کشت زراعت خوراک چارو در ناحیه زیاد شده. دوام چند سال اخیر آن به 1010 گکتار رسانیده شده است که 50 گکتار آن را میدان کشت امساله خوراک چارو تشکیل می‌دهد. سال گذشته کشاورزان ناحیه از 960 گکتار چنین میدان‌های کشت بیش از 5000 تن بیده و حساب علف‌های طبیعی و زراعت غله‌دانگی 23000 تن خوراک درست چارو جمع‌آوری و ذخیره کرده. امسال باشد برای دوره زمستان اقدام گرفتند که علاوه بر این نقشه دورنما هرچی بیشتر خوراک چارو جمع‌آوری و ذخیره نمایند. میدان عمومی چراگاه در حدود ناحیه بلجوان 80000 گکتار را تشکیل می‌دهد. با سبب مساعد آمدن موسم بهار امسال نشونمای علف‌های طبیعی در این میدان‌ها خیلی بهتر شده. از این حساب کشاورزان نیت دارند که علاوه بر دورنما قریب 3000 تن خوراک چارو جمع‌آوری نمایند. با این مقصد طبق نقشه چاره‌بینی مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی در جماعت دیهاتی به نام سیف رحیم نویه برای در عمل تطبیق نمودن دستور سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان اوید با دستگیری رشد ساحه چاروداری و ذخیره دو ساله خوراک چارو در موضوع دورنمای ساحه و ذخیره خوراک چارو مشورت کشاورزان دایر گردید. در این تدبیر تاکید شد که باید توسط اشر دسته‌جمعانه و جلب تکنیک‌های ساحوی معرکه جمع‌آوری خوراک چارو در دیگر جماعت‌های دیهاتی نویه نیز وسعت داده شود. ما ساکنان جماعت سیف رحیم نقشه چاره‌بینی‌ها ترتیب داده تصمیم گرفتیم که 5600 تن خاشاک درشت برای گذراندن زمستان سال 2019-20 جمع‌آوری نماییم. معرکه جمع‌آوری خوراک چارو در ناحیه ادامه داشته در هر یک جماعت دیهاتی ناحیه با جلب متخصصان گروه کاری تأسیس داده شده است. در جماعت دیهاتی به نام سیف رحیم عین حال 10 عدد تکنیک‌های ساحوی به کار سفربر شده. در برابر علف‌های طبیعی همزمان جمع‌آوری میدان کشت زراعت خوراک چارو نیز جریان دارد. дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 6 миллион истифодабарандаи телефони мобилӣ ба қайд гирифта шудааст. агар зарари иқтисодии телефони мобилиро ба инобат гирем, ҳар нафар дар як рӯз аз 15 то 20 сомонӣ сарф мекунад. истифодаи барзиёди телефони мобилӣ метавонад инсонро ба бемории саратон ё ин ки фаромӯшхотирӣ мубтало намояд. гузориши хуршедаи наҷмиддин. استفاده از حد زیاد و بی‌مورد تلفن‌های موبیلی در زمان جهانی‌شوی در برابر تاثیر ناگوار به سلامتی انسان همچنین به وضع اجتماعی نیز تاثیر نامطلوب دارد. در چند سال اخیر نشان دهنده‌ها و حساب‌های آماری نشان دادند که استفاده از حد زیاد تلفن‌های موبیلی در بین عائله‌های جوان به نظر رسیده باعث ضرر زیاد به سلامتی مرد و زن و حالت روانی آنها گردیده است. با بیماری‌های نورولوژی و بیماری‌های سیستم دل و بیماری‌های آنکولوژی یعنی که با آموزهای بدخیم آورده می‌رساند. جهت دیگر این مشکلی روانی تاثیر ناگوار آن بر رشد جسمانی و عقلانی نسل نورس به حساب می‌رود. انانش در بین مردم ما
кӯдакону наврасон бисёртар истифода мебаранд. таъсири манфии он бисёртар ба кӯдакҳо тезтар мегузарад, ба хотири он ки организми кӯдак ҳама чизро тез ба худ қабул мекунад. На балки ба системаи марказии асаб, метавонад ки ба тамоми системаи организми инсон таъсири худро расонад. зарари телефон ба инсон ин якум ба системаи шиновоӣ, ба хароб гаштани системаи марказии асаб, ҳатто тонобиноӣ оварда мерасонад. таъсири манфие ки дар охир оварда мерасонад метавонад ба бемории саратони майнаи сар, яъне ки ба узви босира, узви шунавоӣ оварда мерасонад, ҳатто то кару гунги ҳам оварда мерасонад. тибқи иттилои созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ бошад ҳамасола 250 000 нафар аз сокинони дунё ҳангоми истифодаи бемавқеъ ва бемавриди телефонҳои ҳамроҳ дар сари чамбараки мошин ва кӯчав хиёбонҳо ҷони худро аз даст медиҳанд. ба мушоҳида расидани чунин мушкилоти психологӣ дар ҷомеа, яъне вобастагии зиёд аз телефонҳои мобилӣ, ҳар як инсони солимфикрро имрӯзҳо водор месозад ки баҳри рафъи ин мушкилоти ҷойдошта чора андешаду аз истифодаи бемавриди телефонҳои мобилӣ ба сомонаҳои иҷтимоӣ ва ҳар гуна бозиҳои телефонӣ ҳам худ ва наздиконамон худдорӣ намуда ҳамагон эҳтиёт намоем то боиси нохушиҳои зиёд нагардад. хуршедаи наҷмиддин, мақсади мақсад, ахбор. бо мақсади омӯзиши дараҷаи омодагии сокинон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо марбут ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи кушониён машқи амалии мудофиаи гражданӣ баргузор гардид. гузориши таваралии соҳибназар дар ҳамин мавзӯъ омода гардидааст. дар асоси нишондиҳандаҳои ташкилӣ методи нақша чорабиниҳои асосии ноҳияи кушониён оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, эътино, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода барои соли 2019 бо мақсади санҷиши сатҳи омодагии мақомоти идоракунӣ, дониш ва сатҳи касбии ҳайати роҳбарикунанда, нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи гражданӣ такмили малакаи мустақилона амал намудан дар ҳама вазъият аз ҷониби шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи кушониён ва масъулини шабакаҳои барқии ноҳия машқи амалии фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданӣ гузаронида шуд. масъулин мақсад аз баргузории чорабинии омодагии мазкурро ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода аз ҷумла заминларза, ба вуқӯъ омадани сӯхтор, аз ҷои хавфнок ба ҷои бехавф кӯчонидани сокинон ва таъминоти онҳо бо эҳтиёҷоти зарурӣ маънидод карданд. тибқи сценарияи баргузории машқи фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданӣ баъди садо додани бонги хатар, кормандон аз дохили бино ба ҷойҳои муайяншудаи бехавф эвакуатсия шуда ба нафарони осебдида аз ҷониби кормандони ёрии таъҷилии беморхонаи марказӣ кӯмаки аввалияи тиббӣ расонида шуд ва аз ҷониби мутахассисони хадамоти оташнишонии қисми мустақими 48 дар ноҳияи кушониён ҳолати ба вуқӯъомадаи сӯхтор бартараф карда шуд. дар машқи амалӣ кормандони шабакаҳои барқии ноҳияи кушониён маҳорати баланди касбӣ нишон дода дар пойгоҳи машқии дохили корхона ҳангоми сел ва шамоли сахт ки дар ноқилҳо расиши кӯтоҳ ба амал омад, ноқилҳои ҳавоии барқӣ канда шуда истгоҳи трансформаторӣ ба садама дучор гардид, онро дар муҳлати кӯтоҳ бартараф карда корхонаҳо ва аҳолиро бо барқ таъмин намуданд. мақсади гузарондани машқ пешгирии рафъи ҳолатҳои фавқулода ба омӯзиш фаро гирифтани анами хадамот дар ҳолатҳои фавқулодае ки рух медиҳад дар ҳамуҷа рафта корҳои худшона ба анҷом мерасонанд. ҳамчунин дар ин ҳангом аз тарафи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи кушониён 2 нафар дар дохили бинои асосии шабакаҳои барқии ноҳия ки барои халалдор намудани тартиботи ҷамъиятӣ гумонбар дониста мешуданд безарар гардонида шуданд. таварали соҳибназаров, парвиз сафаров барои барномаи ахбор. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки ҳамкоронамон то ин соат баҳри шумо омода намуданд. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. бо телевизиони Тоҷикистон бимонед.